ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар инҷо навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо васаи мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳастад. баъдон Toyota Corolla ҳастад ки соли бароишаш 2007 сола, сидушуриш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотори 8 литр, коробка автомат ҳастад. мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. мошин 4 диска, 4 балонои 70%, кондиционер, электропакет, состоянияш хуб аст дӯстон. танировка ҳуҷҷат ягон чиз гуфтагӣ нест. дигар маълумотша мегирем. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 68000 сомония ки савдош дар назди капот мешавад, мегӯяд соҳибшон, яъне ки муомилаи хубам дорад. ба кадом бардорем ки ҳамхати Toyota Corolla дар кор бошад, рақамошон дар пӯли видео аст, метавонем бештар маълумотша аз соҳиби худашон гирен. шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дошта бошад, метавонем маълумотош қатъи суратош дар номерои имо васаб рӯй кунем. дар видеои оянда реклама, яъне ки фурӯш да мемонем. аз шумо хоҳиш шумо дӯстон ки лайкотон намонед ва видеонавори моро дар имо васабтон падилиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. баъдон Toyota Mark II ҳастад ки свети сиёҳ соли бароишаш 1997 сола ки сидушуриш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 2.5 литр. коробка автомат ҳастад. мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. мошин 4 диска, 4 балонои 80%, раднои краска, магнитофон, электропакет, салон тоза, яъне ки хаддавои ҳамаш қоидавӣ. бештар маълумот аз номерои телефоншон. мошин дар ноҳия Бобоҷон Ғафуров қарор дорад. тарафи хуҷа нархаш 27500 сомония ки бозам савдо ва муомила мешавад. дар назди капот мегӯяд соҳибшон муомилаи хуб дорад мегӯяд. марҳамат дӯстоне ки ҳамхали мошин харидор бошад, метавонед дар ҳамин рақамҳои поён буда занг занед. бештар маълумотша аз соҳибашон гиред. марҳамат. мошини фурӯшӣ ҳастад. баъдон Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли бароишаш 1995 сола, сидушуриш бензини холия мегӯяд соҳибшон. объем мотораш 1.8 литр. коробка механика ҳастад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 диска, 4 балонои средни, раднои краска, салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. баъдон нашод ҳуҷҷати чизо ягон маълумот додагӣ нест. мумкин ки буд шуда бошад, хай бохтон мегирем. мошин дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомеъ қарор дорад. нархаш 28000 сомония ки нашуд арзонам, ягон маълумот додагӣ нестам. ба кадоми шумо ҳамин хеле мошино лозим баштад, метавонед ки дар рақамҳои поён будашон занг занед. бештар маълумот пурраша аз худашон гирем. аз шумо хоҳиш шумо ҳамин ки дӯстон азиз ки ҳам як дона лайки бепуло дар видеонавори момонед. хоҳиш шумо ҳамин ки чӣ мошине ки ба шумо лозим аст нависед, албатта пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. баъдон ВАЗ 2107 молодёжни ҳастад. соли бароишаш 1998 сола ки сидушуриш бензин газ дорад, кор мекунад. хоб объем мотораш 1.5 литр. коробка механика ҳастад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балонои средни, 4 диска, аккумулятори нав, мошина мега ай учет, синемат кардага мега соҳибшон, раднои краска, магнитофон, задагӣ пустагӣ надорад. хай бо маълумоти аниқша аз пешо ки занг зада мегирем. мошин дар шаҳри Хуҷанда нархаш 10500 сомония ки савдо муомила бо дар назди мошин мега мекунем. мошина срочно сум дар кора мега арзонтара метиҳем. марҳамат бардорем ки аз шаҳри Хуҷанд мошини аз дигар ҷо агар мошин омода бошанд хариданда, дар рақамҳо поён будан муроҷиат кунем. бештар маълумотша як бори дига худод гирем. Mercedes-Benz C-класса баъдон азиз сечка объеми соли бароишаш 1994 сола, сидушуриш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр. коробка механика ҳастад. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 балонои 80%, 1 сола ҳуҷҷат, калпакош, раднои краска, хобхадавой, магнитофон, электропакет ҳамаш кор мекунад. задагӣ пустагӣ надорад. нашод кондиционер. ин чизо ягон маълумот нест ки дора надора ё ки ҳуҷҷат 1 сола ҳастад. мисол дигар маълумотҳои пурраш бо нест. хай мошин соза мега, кати механа мега маълумоти бештарша телефон кати алоқа кунам мега хидмат мефаҳмонем.
мошин дар шаҳри бохта дар қурғондепа нархаш 52000 сомония ки боз савдо муомила дар назди капот мекунем мега муомилаи хубам мешавад. марҳамат бардор назди мошинча яъне ки сечкача тенҷибадай сансияниш метавонед ки дар рақамо поём да занг занед бештар маълумотша аз соҳиби худашон гиред. шумо агар авхали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин квартира хоҳед реклама кардан фурӯш да мондан дар номери имо васаб роӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯш да мемонем. мошини фурӯшии навбатии аз сайбардорон ваз 2107 ҳаст ки соли барои 1991 сола судишуриш бензини холия абё мотори 5 литри коробкаш механика аст. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошина ҳуҷҷатҳои солонаш буд шудаги аст. мега мошина як мотор када накора мега соҳибшон ҳамин маълумот додаги аст ё ки мотор хачон кадеса ё ки нав мекунад ҳамин мега мотор када накора мега мошина дига ҳама ҷои мошин мега 100% балонош яъне ки сода хадавой падавой салон тоза ҳамаш кагнада мега соҳибшон. мошин дар шаҳри душанбе нархаш 6200 сомония ки савдош дар назди капот мешавад мега соҳибшон срочна мега сум дар кора. марҳамат бардор ба кадоми шумо агар ҳамин хеле мошин лозим бошад дар рақамҳои поён буда занг занед бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин 27 гиред. ҳамин баъд як дона лайкам остак дар ҳамин видеонавори мо ҷиқен дар ҳамин навор лайка ва имконият бошад видеонавора дар имотон подлиса кунед чӣ мошини кила дар кора дар ҳамин таги видео нависед. мо албатта дар видео оянда пешкаштор мекунем. мошини фурӯшии навбатии аз сайбардорон газ 3110 ҳастае ки советский волга соли барои шуш 2000 ки судишвориш газ бензина абё моториш 8 литре коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон як дона сурат дошта балонош хай простой яъне ки уже балонош средний мада дӯстонад ки 40% хадавоям надора мега мисол радной краска сафеда. мошин дар хуҷанда нархаш 5000 сомония ки нашуд арзон кардан ягончи гуфтагӣ нест срочна мега сум дар кора сасияниш мега дар ҳолати кория. ба кадом дӯстоне ки ҳамхали газ 31 дар кора волгаи союзни метавонед ки дар ҳамин рақаму поён буда занг занед метавонед ба маълумотоша ё ки арзон карда гиред мошин бехади баъд арзон ае. марҳамат хатон бо қатишон гап занед. мошини фурӯшии навбатии аз сайбардорон дайво нексия ки германская мега соҳибшон соли барои 1996 сола ки судишвориш бензин газ дорад кор мекунад абё мотораш 6 литре коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 балонои 80% 4 калпак мега мошина сайзчаниш беҳтарина мега германский срочна сум дар кора мега беҳади баъд срочна тоқа суми холӣ мега зарур мондаги мега ба ҳам хотир мошина фурӯш намода мошини дастӣ хачон буда хай ҳамин хел маълумот пешнуд кардаги ҳастам. мошин дар шаҳри душанбе нархаш 13000 сомония ки савдо мега дар назди капот мекунем. хоҳиш кардаги фақат одамони харидор боша мега занг зана беҳуда занг назана хоҳиш кардаги фақат вариантҳои сум срочна сум дар кора. дӯстон ба кадоми шумо хали некси дар кора бошад рақамошон дар пони видео мондаги ҳастам метавонед бештар маълумотша гиред ё ки рафта бинед баъд савдош кунед. мошини фурӯшии навбатии аст дӯстон ваз 2106 ҳаст ки солиш 1950 солае хоб судишвориш бензини холия абё моториш 6 литр мега соҳибшон коробка механика мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин мега ҳамин хел свети радно мега баклаҷонский ҳам хели света мега хай бо аниқ мекунад 4 балонои средни дискаҳо мошин мега суда дар ҳолати кория срочна бо нархи арзон фурӯхта мешавад. дар шаҳри конибудом дар ноҳияи конибудом қарор дорад. нархаш 6000 сомония кадоме мехара бо ягон сум мегзара мега срочна сум дар кора. марҳамат дӯстоне ки ҳамин хели мошин суроғ карда ваз 2106 нархҳои арзон ин хел нархҳои ёфтаам хина метавонед дар рақамҳои поёнда занг занед бештар маълумотша аз соҳиби ваз 2106 гиред. мошини фурӯшии навбатии аз сайбардорон ваз 21012 ҳаст ки мошини молодёжни категорияи соли барои 2007 солае хоб судишвориш бензин газ кор мекунад абё моториш 7 литр мега соҳибшон коробка механика мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошина мега танировкаш буд шудаги аст 4 балонои соза мега барои ҳай кардан 100% 4 дискаҳои худаш радной краска ҳамин хел сиёҳ аст магнитофон салон тоза хадавой мошин молодёжни сайсяниш хуба мега соҳибшон. мошин дар шаҳри душанбе нархаш 17000 сомония ки боз ҳам савдо ва
муомила мекунем, мегӯяд дар назди капоти мошин муомилаи хуб дорад, сирошона сумдар кунад. марҳамат дӯстоне ки ҳамхали мошинои ваз 21 12 012 вариантҳои арзонтар, ина варианти хуб ба шумо метавонед ки маълумотша гиред. мошини навбатии фурӯшмо дӯстон ҳастад Toyota Camry аст ки американская мега соҳибшон соли бароишаш 2011 соли сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад. Авио мотораш 2.4 литр коробка автомат мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин 4 балони нав, 4 диска, кондитсионер, электропакет, ходовой, салон кожни, магнитофон, монитор ҳамаш кор мекунад. мега сирошона фурӯхта мешавад бо нархи арзон дӯстон, яъне ки мошин беҳад арзоне 95 000 сомония ки нархи ахиронша мега дигар арзон намешавад. Toyota Camry 2011 сол ихе нархода бардорон ёфта намешавад. умуман акам мега сирошона сум наракунад ба ҳам хотир мошина фурӯш намудиян нархи ахиронаш ин мошин аслан 120 000 кам нестан. мисол ман дидагим хай бухтон бине бардором 2011 дар шаҳри Душанбе кадоме ки мехарам мега бия айпеш бино мега ҳамин нархи ахиронаш мешдаги чай марват дигар маълумот чагире фақат одамони харидор. мошини фурӯши навбатимо дӯстон ҳастай ваз 21010 ҳастай ки соли бароишаш 1999 соли сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. авио мотораш 1.6 литри простой. коробка механика ҳастай мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мегӯяд соҳибшон. мошин 4 балони средни, 4 диска, ходовой, салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. радной амихе краскаи сиёҳе мошина мега мойка накайдан амихе сурат гирифтан мошина як мойкаш мекунад тоза мега 100% сирошона фурӯхта мешавад. мошин дар шаҳри Кулобай дӯстон азиз нархаш 13 000 сомония ки савдош дар назди капот мешавад. мошин дар яки сасияш хуба мега радной краска амихел сиёҳ маладёжина. марҳамат дӯстоне ки ҳамхел мошин харидор бошанд дар рақамошон дар поини видео аста метавонед дигар маълумотша гирен. шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин квартира роҳӣ кунед реклама мемонем. ин буд ки 12 мошине ки ба мо равон кардан мо пешкаш шумо кардем. то видео оянда худо нигҳбонтон.